идомаи қисми 44 на роҳи пеш на роҳи пас. пазмонии хона ва аёлу фарзандон роҳи бозгашти ба ватанро рӯзу шабҳои дар роҳ гузаронидаро ба Абудулаф ниҳоят дароз менамуданд. боришҳои тирамоҳӣ, аз ҳарируд гузар кардан ва дигар душвориҳои сафарро боз ҳам душвортар гардонида, мусофиронро ба 2 рӯз 3 рӯз истодан дар манзилҳо маҷбур менамуд. Абудулаф дар Ҳирот корвонеро мунтазир нашуда, савора бо якчанд нафар майда савдогароне ки ҳамчунин аспсавору харсавор азми Сарахс ва шаҳрҳои дигар доштанд, ба роҳ баромада буд. ӯ ба Сарахс расида дар меҳмонсарой фуруд омад. меҳмонсарои ду ошёна дар берунтари шаҳристон буд. дар ҳар ду ошёна ҳуҷраҳои хурд ва барои маркабҳои мусофирон дар сарой тавилаҳо мавҷуд буданд. Абудулаф, ки аз куфти роҳи дароз хело хаста шуда буд, қарор дод ки 2 рӯз дар меҳмонсаро истода дам гираду аспи мондашудаашро низ дам диҳад. бегоҳии рӯзи дуввум, ҳангоме ки Абудулаф дар қабати якуми меҳмонсаро ба дами ҳуҷраи худаш истода буд, 2 марди савор вориди сарой шуданд. аз онҳо яке миёнсол, дигаре аз ӯ ҷавонтар буд. калони ғул, сиёҳии риши анбӯҳаш гӯё ки бар рӯяш қир молида бошанд, то зери чашмонаш хазида, дар пешонияш доғи дарози захм уреб афтода буд. хурдиаш рӯйпаҳни бинипачақ, риши хокиранг ва тунуки тор мисли ин ки ҳар торро алоҳида ба занаҳдонаш овехта бошанд, дошт. бар сари 2 кӯлоҳи сиёҳи душоха, дар камарбанди фарохи симкӯбашон ханҷари каҷ ҳамоил буд. айнан монанди навкарони дарбори Султон Маҳмуд, ки Абудулаф онҳоро дар Ғазнӣ дида буд. дили вай хавф бурд, мабуд ки таъқибкунандагони фирдавсӣ бошанд. навкарон пиёда шуда аспҳои гилолудашонро ба саиси меҳмонсаро, ки давон омада ба хизматашон ҳозир шуда буд, супурданд. калони омирона бо такаббури сипоҳиёна ҳуҷра хост. саройбон лангон ҳардуро ба болохона бурда ба ҳуҷрае даровард. вай мунтазири саройбон шуд. саройбон аз ҳуҷраи навкарон баъди якчанд дақиқа фуруд омад. Абудулаф аз ӯ пурсид: кӣ буданд, аз куҷо омаданд? ба бахти бад гумони ӯ рост баромад. аз Тус омадаанд, гуфт саройбони ланг. навкарони султон буданд. Абудулаф безобита шуд. чӣ кора буданашонро пурсидед, чӣ мегӯянд? барои чӣ бошад ки аз фирдавсии шоир пурсон шуданд? номи ӯро шунидаӣ? гуфтам номи он азизро кӣ нашунидааст? боз пурсиданд: ӯ ба ин ҷо омада буд ё на? гуфтам тобистон омада буданд, ин ҷо як шаб хоб карда рафтанд, азми Ғазнӣ доштанд. боз пурсиданд: магар ӯ дар бозгашт ба сарои ту нафуромад? гуфтам на, худашон ба Бухоро рафта мулозимашонро ба Тус равон карданд. вай ҳоло ин ҷост, мунтазири корвоне ё дигар ҳамсафаронест, мехоҳад ҳамроҳашон ба ватанаш баргардад. пурсидам: шумо ба фирдавсӣ коре доред магар? онҳо гуфтанд: напурс, бирав мулозими ӯро пеши мо фирист. саройбон равон шуд. Абудулаф аз ӯ ба назди навкарони султон даъват шудани худашро шунида як лаҳза ҳайрону ҳаросон истоду пас бо ҷаддал аз қафои ӯ рафта боздошташ. соҳиб, саисро фармоед зуд аспи маро зин бизананд. саросимагии ӯ аён буд. саройбон ҳайрон шуд. чӣ шуд, меравед?
бо ин шитоб ман ба ҳеҷ ваҷ набояд бо ин навкарон рӯбарӯ шавам. инҳо Фирдавсиро агар ёбанд, баста ба ғазнӣ мебаранд. Султон ба Фирдавсӣ ғазаб карда, ҳолон ки устод ҳеҷ гуноҳе надоранд. сухан дароз аст. соҳиб алон фурсати гуфтан нест. ба эҳтимоли қавӣ инҳо ба ҷои устод маро хоҳанд бурд. ман бояд фавран аз ин ҷо ғайб бизанам. саройбон бо хомӯшии хавотиркашона чанде ба чашми гӯянда нигоҳ карда истоду дигар суоле надод. саисро садо карда оҳиста фармуд: бидав аспи ин касро зин бизан, зуд. саиси ҷулҳиндапӯши побараҳна ва ба як чашмаш гул афтода давон ба тавила рафт. абудуллаф бошад ба ҳуҷрааш даромада саросима чизҳояшро, ки иборат аз як даст сару либоси тоза ва 2-3 ҷилд китоб буд, ба хурҷин андохт ва онро бардошта баромаданӣ шуда буд, ки дар паси дар ногаҳон ба навкари ғул бархӯрд. ассалому алайкум мулло. хурҷин ба китф куҷо меравед? бо лабханди хунуги тамасхуромандезе пурсид ғул. ба тус, ҷавоб дод абудуллаф. номатон чист? абудуллаф номашро гуфт. ҳамроҳи Фирдавсӣ будед? ӯро куҷо монда омадед? ҳар ҷо ки монда омада бошам, ба шумо чӣ? ман ҳар чӣ пурсам беқилу қол ҷавоб диҳед, мулло. бо оҳанги амр гуфт ғул. дар куҷо монда омадед ӯро? он кас Бухоро рафтанд, ҷавоб дод Абудуллаф. аз он ҷо ба Самарқанд, Чоч ва Фарғона мераванд. чаро танҳо рафт? шуморо ҳамроҳ набурд? лозим медонистанд, мебурданд. ситезаомез ҷавоб дод Абудуллаф. зеро дар бораи Фирдавсӣ беҳурматона ӯ вай гуфтани навкар қаҳри ӯро меовард. ту ба вай кӣ мешавӣ? ба ту гуфтан гузашт, боз суол дод ғул. хеш, мурид ё хизматгор? шогирд, гуфт Абудуллаф. ҳа, шогирд. ришат қариб сафед шудаасту ҳанӯз шогирд. роҳ бите гузарам, ман шитоб дорам, бо қаҳру нафрати ниҳонӣ гуфт Абудуллаф. ту ба ҳеҷ ҷо намеравӣ, бо лаҳни дурушт гуфт навкари ғул. хурҷинатро бигузор. устоди туро султон талаб доранд. вай набошад, ба ҷояш ту меравӣ. мо то фардо ин ҷо меистем, аспҳоямонро дам медиҳем, худамон ҳам дам мегирем. ту мемонӣ, бе рухсати ман аз сарой берун намебароӣ. Абудуллаф оташин шуд ва эътироз кард. ман бандии ту нестам, озодам. ту чӣ ҳақ дорӣ, ки маро боздорӣ? ин худсарист. ман ба султон арз мекунам. арзатро дар ғазнӣ мекунӣ, мулло. мо туро ба ғазнӣ мебарем. он ҷо ту ба султон куҷо мондаву куҷо рафтани устодатро ҳам арз мекунӣ. тамом, ман гуфтаму ту шунидӣ. навкар пас гашту аз зинапоя боло рафт. дар вақти гуфтугӯи ӯ бо Абудуллаф, саройбон ва чанде дигар аз мусофирони дар меҳмонсаро манзил гирифта низ ҳозир буданд. онҳо медиданд, ки навкар ба каси бегуноҳ зӯроварӣ ва бедодгарӣ мекунад. аммо ҳеҷ кадомашон ба муқобили бедодгарии навкари султон ҷуръати даҳон кушодан накард. Абудуллаф озурдаву хашмгин ночор ба ҳуҷрааш баргашта хурҷинро аз китфаш афканд. шаб даромад. дар ҳуҷраҳо мусофирон шам гиронда, дар оташдонҳои кунҷакӣ алов карда хӯрок мепухтанд. дастархонҳояшонро бо неъмати алвон ороста, гирди он бо ҳамҳуҷраҳо ва ёру ҷураҳояшон давра гирифта нишаста, бо хӯру нӯш ва чақчақи дилкушо аз давоғаҷи рӯзона истироҳат мекарданд. фақат ҳуҷраи Абудуллаф торик ва хомӯш буд. вай ҳатто ба шам даргирондан ҳам ҳавсала надошт.
гурусна бошад ҳам гуруснагиашро ҳис намекард. нон ва мавиз ки дошт аз гулӯяш намегузашт. парешонҳолу дармонда, ғарқи ғаму андӯҳ, бо ду даст сарашро гирифта дар ҳуҷраи торики худ менишаст. фикр мекард ки магар хезаду оҳиста баромада гурезад, аммо баъд аз он ки навкар ӯро аз рафтан манъ кард, аспи зин кардааш аз зин бароварда шуда буд. онро аз нав зин задану савор шуда аз меҳмонсаро берун рафтан ғайримумкин буд. дарвозаи меҳмонсароро ҳам баъд аз хуфтан маҳкам карда буданд, вале агарчи маҳкам ҳам накарда бошанд, ба аввалин садои суми асп навкарон берун омада ӯро боз медоштанд. ногаҳон фикри тозае ба сараш омад. агар ба навкарҳо ришва таклиф кунам чӣ мешавад? ӯ бо худ каму беш то 5000 дирам пул дошт ки як қисми онро фирдавсӣ аз баҳои аспи ба фурӯш рафтааш ба вай дода буд. шамъро гирифта баромада ба ҳуҷраи ҳамсоя даромаду онро аз шамъи фурӯзони он ҳуҷра даргиронда баргашт. зеро гугирд ё дигар воситаи оташафрӯзӣ мавҷуд набуд. аз таги хурҷин 1000 дирам бароварда дар ҳамёнаш андохту баромада ба ҳуҷраи навкарон равон шуд. навкарон ҷомаю мӯзаҳояшонро кашида сабук шуда ба ҳузур нишаста буданд ва таом мехӯрданд. биёед мулло, биёед, марҳамат, биншинед. аз ғайри чашмдошти абдуллаф муроот кард навкари ғул. абдуллаф нанишаст ва дам назада ба гӯянда ҳамёни пурро дароз кард. ин чист? ҳайрон шуд навкар. 1000 дирам, ҷавоб дод абдуллаф. ба мо овардӣ? боз ба ту гуфтан гузашт навкар. барои чӣ? барои он ки шумо маро раҳо кунед. ман як нафар тусии бечораам. дар хона аёлу кӯдакон дорам ки 3 моҳ инҷониб чашм ба роҳи мананд. дар хизмати фирдавсӣ будам. акнун рухсати бозгашт гирифта ба ватанам равонам. бишин, амр кард ғул. абдуллаф хоҳам нохоҳам нишаст. навкар бо лабханди истеҳзо пурсид: мехоҳӣ ҷони худатро бо 1000 дирам бихарӣ? яъне чӣ? ман чаро ҷонамро мехаридам? охир агар мо туро ба ғазнӣ барем, албатта бо фармони султон ба ҷои устодат кушта мешавӣ. бо ғазаби султон ҳазл мекунӣ. маро метарсонад ба гумон, ришваи зиёдтар мехоҳад, ба дилаш гузаронид абдуллаф ва гуфт: пас ба гуфтаи шумо, агар ҷонамро харидан хоҳам, ба чанд харида метавонам? ҷонат ширин бошад, ба хариданаш хасисӣ накун. ман пули зиёд надорам. ҷонат ширин бошад, меёбӣ. чанд мехоҳед? гуфт абдуллаф. мо 2 нафарем. ба ҳар яки мо ақаллан 1000 дирамӣ ё ин ки 2000 бидеҳ, талаб кард ғул. шарики вай ба рӯи фарохаш табассуми хунуке давонда, чашмони кӯчакашро ба абдуллаф духта, барои чӣ бошад ки каф ба каф мемолид, гӯё ки ҳамин дам ба расидани 1000 дирам нигарон буду шодӣ мекард. агар боз 1000 дирами дигар ёбаму биёрам, шумо маро ҳақиқатан раҳо мекунед? пурсид абдуллаф. биёр, боз 1000 дирам биёру ба куҷое ки хоҳӣ рафтан гир. мо туро надидем, ту моро надидӣ. абдуллаф бархоста рафтанӣ шуд. ту ҳар чӣ қадар ҳам пул бидиҳӣ, ман туро раҳо намекардам. лекин агар рост гуфта бошӣ, аёлу кӯдакони хурдсол доштаӣ, ки чашм ба роҳи ту будаанд, ба ту раҳм кардам. лозим дид бигӯяд ғул. абдуллаф баромаданӣ шуда буд ки навкар дар роҳи аз кобул сӯи балх наёфтанашон гурезаҳоро ба хотир оварда пурсид: сабр кун, устодат ва ту аз кобул ки баромадед,
ба Ҳирот ба кадом роҳ омадед? Аввал ба роҳи Балх равон шудем, лекин дар манзили нахуст ба мо гуфтанд, ки он роҳ аз кӯҳсорон мегузарад ва душвор аст. Бинобар ин ба рост тоб хӯрда ба роҳи Ҳирот баромадем. Маслиҳати соҳиби корвонсарои Кобулро ба ёд оварда ҷавоб дод Абудуллаф. Навкарон вақте ки дар Кобул ба гуфтаи соҳиби корвонсаро бовар карда, дар таъқиби Фирдавсӣ ба роҳи Балх афтоданд, чун шитоб мекарданд, дар манзили якум ки деҳкада дар қади роҳ буд, наистода пеш рафта буданд. ҳоло навкари ғул пушаймон шуд, ки чаро дар он деҳкада напурсид, ки дирӯз ё парерӯз аз он ҷо мусофироне гузаштаанд ё на. Абудуллаф баъд аз соате боз 1000 дирҳам оварда ба навкарон дод. Он шаб хоби ӯ ҳаром шуд ва ин на фақат аз аламу озурдагии ӯ буд. Дар саҳни сарой ташвишу тараддуд буд. ҳар замон ғалоғулаи баланд мешуд. Навкарон саройбонро садо карда аз вай шароб, созандаю сароянда, амрад талаб менамуданд. Саройбон саису фарошро ба кадом ҷоҳое барои шаробу сароянда овардан медавонд. ниҳоят дар ҳуҷраи навкарон базми пурғавғое сар шуд. мусофирон ҳама аз хоб монданд. сипас навкарони маст бо шуру ғавғо ба ҳуҷраҳо зада даромада ба бошандагон дар меафтиданд. аз онҳо бо дуғу пӯписа чизе рӯёнданӣ мешуданд. саройбонро боз маҷбур мекарданд, ки аз мусофирон барои мо пул чинда биёр. бигӯ, ки навкарони султон бероҳхарҷӣ мондаанд. саройбони бечора ҳуҷра ба ҳуҷра гашта пул мечид. шаб ҳама шаб дар меҳмонсаро аҳвол ҳамин буд, то он ки бомдод дамиду Абудуллаф савор шуда ба роҳ афтод.